салому алейкум бародарои азиз. Касоне ки моро тамошо дорен хоҳиш мекунам аминавора дастгирӣ кинен, панг кинен ки дига бародаро бинана, огоҳ шаванд. Ами хел одамое ки худонотар сана аблаҳан бигем ай ҳисоби инвалидо зиндагиша пеш мебара. ҳозир ба сабр то охира видеоро тамошо кинен хоҳиш мекунам. Ман ҳамаш ҳозир шумода мефаҳмонам ки ин одам кияй. хулос бародаро, дар хотиртон боша апае ки як фарзанди инвалид дора беҳад азоб мекаша. Ами мада муроҷиат кард, гуфт додар даромадам як кинои хусури ман чияи хусури ман як кино ма рости гап тамошо кагинестам. ҳарҷо дидагиам баъзе ҷоша бигем пра надидагиам кинора. Ами апа медуре ютубда мега мебина ки серияи навуш пуромадай. Медуре уҷа вапше дига чизай. Я бародармон Таҷ Муслим гуфтани блогер ҳастай. салом дӯстони азиз, шумо дар канали Хайри Мардум қарор доред. Касоне ки дар Федератсияи Русия қарор дорад ва мехоҳад ки аз Русия ба Тоҷикистон борҳои худро интиқол диҳад, вале намедонад чӣ тавр. ҳозир ман барои шумо тавсия медиҳам анами акаро. И ака борҳои шуморо дар муддати кӯтоҳ соқу саломат борҳои шуморо аз тамоми гӯшаи Русия гирифта қабул карда ба тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон бурда мерасонад. дӯстони азиз, шумо метавонед аз номи канали Хайри Мардум муроҷиат кунед, барои шумо скидка карда мешавад. аввалишлар бигем як камакакай кинои ами хусури ман мемона, баъд камтарига мемона видеои Таҷ Муслим гуфтагие ки бародаро амира чӣ меган кӯмак кинен, амиҷаи ура бирида монда. хича умуман нишон догинест ягон видеошда. Яташ Садақа ТВ номаш ҳозир ман мемонам. 10600 та подписчик дора. Бо дуюм канал шавӣ кард. Просмотрҳои хуб мегира, барои ки ӯ кино намедонам, албатта машҳурай намедонам. Просмотри зур мегира. ин қадар одамое ки хайр мекунанд, дилшон сӯхта, ин ами ҳаромхӯр бигем ки зиндагиша пеш бурдестай. хайр, ман ин ҳозир мемонам ҳарди каналоша бародаро. дар ягонташ номерои телефонам мемонад, фақат номери дарози ки ай карта ҳастай, дар любой видеош як номери ами коди карта мондагиай ҳамаи видеошда. ана рақам мондаги нест, гуфта меқапанам. агар боша нафарое ки через ами коди дарози карта агар номеро рақамои амира ному фамилияи амира ки биданша агар биёва бо беҳтарин мешава бародаро. дуруст ами апа ҳозир ма дароӣ кардам ин чиза. ман хостам бетараф набошума амира панг кунам ки дига нафаро бубинана анами одама бовар накунанд. ҷоҳое ки ман монтаж видеои мара наздикаги ай дига блогерое ки хайр мекунанд, видеои хайриявӣ наздикада дар каналаш бигем монтаж карда мемонад. ҷое ки ман номер нависондам, видеора пеш каги вақти монтажда ӯ номери нависондаги ман наметова. картаи хича дароз наму номери дароза рӯи аму эҳтиёҷмандода мемонад. ай рӯи эҳтиёҷмандо зиндагӣ пеш мебарад. ина бародаро хитона бесен фикр кунем. хоҳиш мекунам кадомед ки ана метонен лайк бесумоя монданаш лайк монед ки ан видео панҷ шава бародаро ана дига одамо бибинана имена ами каналда дидан ки ами хе видео биромадай бидонанд ки машиникай накунанд хайр да ами. И барои худша дар любой на хитон бидурен канал ша хабар бо нагем ки канала ма реклама дорам, реклама не, просто бибине ба чишмтон бовар кунем. ина канал шама мондам ки шумо бидурен бинен. ма ба ӯ хотири реклама не ки бидурен дастгириш кунем. ма гуфтаниям ки анами машиникай видеои Таҷ Муслима ва айким кира мемона гӯё ки канали хичае кӯмак мекунад. дар ҳамаи видеош як карта мондагиай. ин қадар вақти ин видео мекард 2,500 подписчик дора. ин чанд қасм кор кардиай ба амтари ай пишти ами инвалидо ва эҳтиёҷмандо. хоҳиш мекунам бародаро, ман ҳар як видеое ки хайриявӣ мекунам мегӯм то ки аввал дар аму рақамош занг бизанем, видеовизов кунен, аму одама бинем ки хичае аму бипурсен ами рақаме ки мондаги ами картаи шумо ҳаст ё не. аввал аниқ кунем ба хайр кунем. барои ами саросима нашин як чиза аниқ кунем. оли ура чанд одам баъзе видеош 19-20 ҳазор то чанд сад ҳазор видеош просмотр мегира. ин қадар одам фикр мекунам барои ӯ эҳтиёҷманд хайр кардем, намедонад ки барои хайр кардистам. барои ами видеоро панҷ кунем бародаро, шитоби амура бибина бишиносанд ки дига ира напартоянд ами рақамо. ахириш 98
любое видеода бидроен аввалш дар кинои хусуримана мондагия, баъд бо ягон кадри дига мондагия, баъд видеои хайриявӣ мондагия. Медонанд ки ӯ кино популяр нияй просмотр мегирад, амура мондааст ки одамо дар гуфта сум бигзаронанд. бетараф набошем бародаро. раҳмат ба он нафарое ки то охира моро тамошо карданд. кадоме ки каналро обуна нашидаен, обуна шен. иншоалло ки ана ҳозир аз сабаби корам беҳад бисёра видеои нав набаровардестем. иншоалло ки баъди ягон ҳафта ё ягон моҳ дигар видео рӯбарӯ мешаванд. бо ҳамин хел видеоҳо ма тамошо мекунем. кадоме обуна нашидаен, обуна шен. видеора лайк монед, дастгирӣ кунед ки паҳн шава дигар бародаро бинанд. дар ки ҷое ҳастем бародаро, худованд ҳаматон нигаҳбон боша. барои ҳамин ҳушёр бошед. медонам мардуми тоҷики мо хайрхоҳай сираза хайр мекунанд. то аниқ накунед, хайр накунед. ин рақамоша намондааст ки гуфта машинид ки ма меқафанд занга мезанам. дар паноҳи худо бошем бародаро. худованд нигаҳбонтон бошад. салом дӯстони азиз, шумо дар канали хайри мардум қарор доред. касоне ки дар федератсияи русия қарор дорад ва мехоҳад ки аз русия ба тоҷикистон борҳои худро интиқол диҳад, вале намедонад чӣ тавр. ҳозир ман барои шумо тавсия медиҳам анамин акаро. и ака борҳои шуморо дар муддати кӯтоҳ соқу саломат борҳои шуморо аз тамоми гӯшаи россия гирифта қабул карда ба тамоми шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон бурда мерасонад. дӯстони азиз, шумо метавонед аз номи канали хайри мардум муроҷиат кунед. барои шумо скидка карда мешавад.